ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. 17 апрел раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия сафар намуданд. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҷараёни ин сафар дар ҷаласаи навбатии шуро ва ҷаласаи 58-уми пленарии ассамблеяи байнипарламентии иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок менамоянд. дар ин сафар раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро раисони кумитаҳои маҷлиси миллӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ доранд. 17 апрел раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои иштирок дар ҷаласаи навбатии шуро ва ҷаласаи 58-уми пленарии ассамблеяи байнипарламентии иттиҳоди давлатҳои мустақил вориди шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Пулково меҳмони олиқадр раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро намояндагони расмии шӯрои ассамблеяи байнипарламентии иттиҳоди давлатҳои мустақил ва маъмурияти шаҳри Санкт-Петербург, сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ва дигар шахсони расмӣ самимона истиқбол гирифтанд. 17 апрел дар ҳошияи ҷаласаи шуро ва ҷаласаи 58-уми пленарии ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Санкт-Петербург, раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Санкт-Петербург бо раиси ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил, раиси шӯрои федератсияи маҷлиси федералии Федератсияи Русия муҳтарам Валентина Матвиенко мулоқот намуданд. дар мулоқот вазъи кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои ҳамкории стратегӣ ва ҳампаймонии Тоҷикистону Русия ки дар рушди тавсияи мунтазами онҳо талошҳои муштараки сарони ду давлат нақши калидӣ доранд, баррасӣ гардид. 17 апрел сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ба муовини байналмилалӣ ва ҳамкориҳои минтақавӣ муовини якуми президенти ҷумҳурии исломии Эрон Али Наҷафии Хушрудӣ мулоқот намуданд. дар вохӯрӣ вазъ ва дурнамои ҳамкории гуногунҷанбаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Эрон мавриди баррасӣ қарор гирифта, тарафҳо баргузории ҷаласаи комиссияи муштараки кишварҳо оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ, техникӣ ва фарҳангиро дар соли равон идомаи мантиқии ҳавасмандии ду ҷониб дар рушду тавсияи бештари робитаҳо арзёбӣ карданд. Қоҳир Расулзода зимни суханронӣ аз рушду тақвияти робитаҳои дӯстона ва мутақобилан судманди ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии исломии Эрон ёдовар шуда, таъкид намуд ки иқтидору зарфиятҳои ду кишвар барои густариши ҳамкориҳо дар соҳаи гардишгарӣ низ қобили таваҷҷӯҳанд ва дар ин самт пешравиҳо ба назар мерасанд. дар ин зимн аз лағви низоми раводид байни кишварҳо ёд карда шуд ки ба рушди соҳаи сайёҳӣ мусоидат менамояд. ҷонибҳо ба тавсияи ҳамкориҳо дар соҳаи энергетика, нафту газ, ҳамлу нақли байналмилалӣ, кишоварзӣ ва дигар самтҳо таваҷҷӯҳ карда ба рушди ҳамкориҳо дар соҳаҳои сиёсат, иқтисод, тиҷорат, тандурустӣ ва илму фарҳанг ҳавасмандии хешро иброз доштанд. изҳори бовар карда шуд ки ҳамкориҳои судманд байни ду кишвар ба тавсияи бештари робитаҳо дар ҳамаи соҳаҳо заминаи мусоид фароҳам хоҳад овард. идомаи ахбор. бахшида ба рӯзи пойтахт ба ғолибони озмунҳои фанӣ ва гирандагони стипендияи президентӣ хатсайри сайёҳӣ ташкил карда шуд ки дар доираи он иштирокдорон аз мавзеъҳои сайёҳии шаҳри Душанбе дидан карданд. гузориши Шаҳзоди Идибек. имрӯз бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи пойтахт барои ғолибони озмунҳои фанӣ ва гирандагони стипендияи президентӣ хатсайри сайёҳӣ ташкил карда шуд. дар доираи хатсайр аз ҷониби роҳбаладон вобаста ба имконияти сайёҳии шаҳри Душанбе маълумоти муфассал пешниҳод гардид. хатсайри сайёҳӣ аз назди муҷассамаи шоҳи Исмоили Сомонӣ оғоз гардид. нахуст хонандагон аз маҷмаи Истиқлол дидан карданд.
маврид ба зикр аст ки яке аз иншооти муҳташам ва сайёҳии пойтахти мамлакат майдони истиқлол маҳсуб меёбад. ин иншоот 8 сентябри соли 2022 аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалии раҳмон мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. майдони истиқлол бо тарҳи сохтмонӣ ва намои зоҳирӣ дар минтақа беназир буда ҳадафи асосии бунёд гардидани он ҳифзи арзишҳои таърихиву фарҳангии халқи тоҷик, таҷассуми рукнҳои муҳими давлатдорӣ, боз ҳам баланд бардоштани ҳисси худшиносии миллӣ ва дар зеҳну шуури шаҳрвандони мамлакат хусусан наврасону ҷавонон тақвият бахшидани андешаи истиқлолу озодӣ мебошад. шаҳри душанбе дорои таърихи қадимӣ мебошад. экспонатҳои осорхона доир ба таърихи қадимаи душанбе ва рушди шаҳр дар давраи навтарин ба хонандагон маълумоти муфассал доданд. осорхона мувофиқ ба талаботи муосири осорхонашиносӣ ва ороиши замонавӣ бино ёфтааст. ҷобаҷогузории нигораҳо мувофиқ ба хронологияи таърихӣ амалӣ шуда онҳо тавассути гузоштан дар витринаҳо ва ё аксу тасвирҳо дар деворҳо манзури иштирокчиён гардиданд. дар идомаи хайтсайри сайёҳӣ хонандагон аз кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дидан карданд. гӯшаҳои алоҳидае ки осорхонаи ҳизби халқии демократии тоҷикистон таъсис дода шудааст иштирокчиён тамошо намуданд. таърихи ниёгон, тоҷикистони шӯравӣ, иҷлосияи тақдирсози 16 шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон, таъсирёбии ҳизби халқии демократии тоҷикистон, нерӯгоҳи обии Роғун, ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои миллат ва дигар маълумоту навгониҳои тоҷикистони соҳиби истиқлол аз ҷумлаи бахшҳо дар осорхона аст. шаҳзодаи Дибек, Маҳмадсаиди Камол, Ахбор. чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат, симои шаҳри Кӯлоб низ дар раванди татбиқи ҳадафҳои созанда дар доираи таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ зебову назарабо гардида истодааст. кормандони касбу кори гуногун ва соҳибкорон дар вусъати корҳои ободонӣ ва сабзу хуррамгардонии шаҳр саҳм мегузоранд. муфассал дар гузориши Олим Носирзода. дар заминаи тақвият бахшидани ободониву бунёдкориҳо ба муносибати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳри Кӯлоб бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар асоси нақшачорабиниҳои таҳия гардида тадбирҳои сабзу хуррамгардонӣ мунтазам амалӣ карда мешавад. бо татбиқи чунин ҳадафҳо айни замон ин шаҳри бостонӣ симои куллан дигаргунро соҳиб гардида муҳити боғу гулгаштҳо, шафати роҳҳои мошингузар, атрофи ташкилоту муассисаҳо, хонаҳои истиқоматӣ, кӯчаву маҳаллаҳо ва хиёбонҳои шаҳр бо шинонида гулу бутаҳои нодиру гуногунранги ороишӣ ва ниҳолони ҳамешасабзу сояафкан боз ҳам зеботару назарабо шуда барои сайру фароғати сокинону меҳмонон ва ҷалби сайёҳон беҳтарин имкониятро фароҳам овардааст. ҳоло барои сайру тамошо ва баҳрабардорӣ аз муассисаҳои фарҳангӣ гаштугузор дар кӯчаҳои шаҳр махсусан ҷиҳати истифодаи самаранок аз имкониятҳои мавҷудаи фароғатӣ ҳам дар ҳолати рӯзона ва ҳам шабона тамоми шароити зарурӣ фароҳам мебошад. сокинон бо ифтихору шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолии кишвар бо азму ниятҳои неку созанда фаъолият ва зиндагии осоишта доранд. барои таъмини чунин фазои фарҳбахшу зебогиҳои муҳити шаҳр саҳми кормандони муассисаи давлатии корхонаи фаръию кабудизоркунӣ назаррас мебошад. дар доираи амалисозии чунин ҳадафҳои созанда масъулони муассисаи мазкур шурӯъ аз аввали мавсими ҷории ниҳолшинонӣ тадбирҳои амалии сабзу хуррамгардониро идома бахшида парвариши гулҳои гуногунрангу ороишӣ ва ниҳолони ҳамешасабзро дар парваришгоҳи муассиса ба таври мунтазам роҳандозӣ намуда ҳангоми зарурат тамоми мавзеъҳои шаҳрро сарсабзу гулпӯш менамоянд. бештари кормандони муассисаро ки ба парвариши гулу бутаҳо машғуланд занон ташкил медиҳанд ва бо заҳмату фаъолияти самарабахши худ дар нашъунамои ниҳолон ва таъмини ободониҳо саҳми назаррас доранд. шаҳри бостонии Кӯлоб барои рушди соҳаи сайёҳӣ ва ҷалби сайёҳон дорои имкониятҳои фаровон аст ва дар партави дастуру супоришҳои бевоситаи роҳбари давлат ва дастгириҳои рӯзафзуни ҳукумати мамлакат дар ин самт то рафт шароит беҳтар гардида дастовардҳо низ афзуда истодаанд. дар натиҷаи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ташаббускориҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар шаҳри Кӯлоб давра ба давра амалисозии тадбирҳои ободониву созандагиҳо бештар гардида сатҳи некуаҳволии сокинон низ ба маротиб беҳтар гашта истодааст. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, шаҳри Кӯлоб, Ахбор. дар ҳошияи тадбирҳои ободонӣ ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон бунёд ва таъмиру навсозии муассисаҳои томактабӣ идома доранд.
кӯдакистони рақами 14 ноҳия ки солиёни зиёд ба таъмир ниёз дошт бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ ва саҳми соҳибкорон аз таъмири пурра бароварда шуд ва дар он имконоти хуби таълиму тарбия фароҳам гардид. маълумоти бештар дар гузориши Юсуф Ғанизода. дар ноҳияи ёвони вилояти Хатлон шароити таълиму тарбия дар кӯдакистонҳо ба маротиб беҳтар мегардад. имконоти фаррох барои таълиму тарбия бо низому усули муосир. муассисаи то мактабии рақами 14 ноҳияи ёвон пас аз навсозӣ аз таъмир бароварда шуд ва дар он имконоти муосири таълиму тарбия фароҳам гардид. синфхонаҳои муассиса ҷавобгӯи талаботи замон ва меъёрҳои гузарондани машғулият бо кӯдакон гардонида шуд. аёниятҳои зарурӣ ва таҷҳизоти лозима дар кӯдакистон фароҳам оварда шуда, мураббияҳои соҳибтаҷриба бо истифода аз шароити муҳайё гардида ба кӯдакон таълиму тарбия медиҳанд. хобгоҳи муассиса низ бо катҳои нав таъмин шуда кӯдакон аз имконоти хуб баҳравар гардиданд. муассисаи давлатии таълими то мактаби рақами 14 ба номи Чашма аз 11 гурӯҳ иборат буда солҳои пеш ба таъмир ниёз дошта ана таъмири капиталӣ карда дар муассиса 300 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст. таъмиру навсозии муассисаи то мактабии рақами 14 дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ гардида он бо сифати хуб анҷом дода шудааст. бо мақсади тарбияи дурусти кӯдакон инчунин ҷалби онҳо ба машғулиятҳои омӯзишию маърифатӣ ва варзишӣ дар ин муассиса синфхона барои машғулиятҳо, толор барои гузарондани чорабиниҳои фарҳангӣ ва машқгоҳ таъмир гардида дар онҳо таҷҳизоти нав насб шудааст. бунёди муассисаҳои то мактабӣ ва ба таълиму тарбия ҷалб намудани кӯдакон аз ҳадафҳои муҳими ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, ҷиҳати амалӣ намудани он имконоти фаррох муҳайё карда шудааст. бо инобати дастгирӣ ва ҳавасмандсозии мураббияҳо дар ин муассиса даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии мураббии сол баргузор карда шуд. дар ноҳияи ёвон даври дуюми озмуни мураббии сол баргузор гашта истодааст ки дар ноҳия 9 муассисаи то мактабӣ фаъолият мекунад ки дар он 66 мураббӣ кору фаъолият дорад. имрӯз аз ҳар як муассисаи то мактабӣ як нафар мураббӣ дар озмуни мураббии сол 2025 бо як тайёрии хуб дар ин озмун иштирок доранд ва дар даври сеюм яъне дар даври вилояти роҳхат ёфта иштирок карда соҳиби ҷойҳои намоён мегарданд. мураббиҳо бештар кӯшиш талош карда истодаанд ки худашонро муаррифӣ карда ва ба даври вилоятӣ роҳхат гиранд. дар озмун мураббияҳои кӯдакистони рақами 14 ва дигар муассисаҳои то мактабии ноҳия фаъолона иштирок намуда, маҳорату малакаи омӯзгорӣ ва тарзи гузарондани машғулият бо кӯдаконро пешниҳоди аъзои ҳакамон намуданд. аз байни иштирокчиёни даври ноҳиявии озмун беҳтаринҳо интихоб гардида ба даври баъдӣ роҳхат гирифтанд. имрӯзҳо дар мамлакат даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман идома дорад. ин тадбирро дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе бо риояи талаботи низомнома оғоз намудад. дар ин давр аз ҳудуди ноҳия беш аз 100 нафар довталабон номнавис гардида иштирок мекунанд. Наврӯз Сафаров ва Баҳодур Истамов гузориш медиҳанд. барои осуда Насриддинова баромадан ба саҳна ва иштирок дар чунин ҳамоишот таҷрибаи нав нест, зеро анқариб 3-10 сола аст ки ӯ дар ин ҷодаи пуристифхор фаъолият дораду маҳорат ва ҳунари волояш марзро убур кардааст. акнун ҳадафаш танҳо тарбия ва ба камол расонидани мутахассисону ҳунармандони ҳирфаӣ дар роҳи санъату ҳунари волои мусиқӣ аст. заҳматҳои чандин солааш имрӯз самаровар гардида шогирдонаш дар чандин озмунҳои сатҳи баланд ҳамсон ба Тоҷикистон ватани азизи ману даҳҳои дигар иштироки фаъолона намуданд. дар ҳоле ки омодагиҳо ба даври аввали озмун дар ноҳияи Шоҳмансур ҷараён дорад, паси парда осуда Насриддинова охирин тамринҳоро бо шогирдон мегузаронад. ба ақидаи ӯ ташкил ва роҳандозии озмун заминае гардид барои дарёфт ва рушди истеъдодҳо дар ин ҷодаи ҳунар. ин озмун аз он шаҳодат медиҳад ки хонандаҳое ки лаёқат ва истеъдод доранд дар ҳамин озмунҳо метавонанд истеъдоди худро пешкаши тамошобинон нишон диҳанд ва онҳое ки дар роҳи иштироки дар ҳамин озмун доранд метавонанд тамрин кунанд ва ҷоизапулие ки дар ҳамин озмун дода мешавад метавонанд ки барои истеъдоду лаёқати худ сарф кунанд.
тоҷикистон ватани азизи ман ҳаминак соли ҳафтум аст ки ин тадбир дар заминаи сиёсати фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи даст гирифта шуда баргузор карда мешавад. сол то сол афзун гардидани ихлосмандон ба ин озмун ва ба маротиб зиёд шудани ҳаҷми маблағи мукофот барои ғолибон нишонаи таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фарҳангу санъати волои тоҷик аст. озмун аз рӯи 5 намина оҳангсозӣ, бастакорӣ, сарояндагӣ, навозандагӣ, санъати тасвирӣ ва дизайн доир мегардад. дар даври ибтидоии озмун ки дар ноҳияи Шомансор баргузор шуд, беш аз 100 нафар номнавис шуда дар рӯзи аввал иштирокдорон аз рӯи номинатсияи навозандагӣ ҳунари худро муаррифӣ карданд. қобил ба зикри хос аст ки даври ноҳиявии озмун 2 рӯз идома ёфта, ҷараёни онро донандагони хуби олами ҳунару мусиқӣ ҳакамӣ менамоянд. мувофиқи дурнамои имсол дар ноҳияи Лаш дар беш аз 5000 гектар кишти картошка гузаронида мешавад. бо ин мақсад дар амборҳои захиравии ноҳия тухмии хушсифати картошка захира шуда, он давра ба давра дар заминҳои корам киш карда мешавад. гузориш Идигули Маҳмуд аз ноҳияи Лаш. картошкакорӣ яке аз соҳаи асосӣ ва пешбарандаи иқтисодиёти ноҳияи Лаш ба шумор рафта, соли ҷорӣ дар партави дастур ва супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати афзоиши майдони кишт нақшаҳои мукаммал роҳандозӣ шудааст, то бадин васила истеҳсоли нони дуюм боз ҳам зиёд гардида, таъмини бозорҳои кишварамон бо маҳсулоти хушсифати маҳаллӣ боз ҳам беҳтару хубтар шавад. дар ноҳия 3300 гектар аз тарафи вазорати кишоварзӣ нақшабандӣ кишти картошка нақшабандӣ карда шудааст ки айни замон 11150 тонна барои 3300 гектар кишти картошкаи тухмӣ захира карда шудааст, дар амборҳо нигоҳ дошта шудааст. айни замон дар баъзе қисматҳои ҷамоатҳо лакай шудгори замин сар карда шудааст. дар рӯзҳои наздик кишти картошкаро мо оғоз мекардем. дар умум дар ноҳия зиёда аз 5000 гектар картошка кишт карда мешавад ки 19100 тонна захираи тухми картошка дар амборҳои ноҳия мавҷуд аст. дар тавозуни хоҷагии тухмипарварии сурхоби агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Лаш қариб 500 гектар замин мавҷуд буда, бештари майдони он асосан барои кишти картошка пешбинӣ шудааст. ин аст ки ҳамасола барои зиёд намудани масоҳати кишт дар амборҳо ба қадри кофӣ тухмӣ захира карда мешавад, то дар мавсими киштукор ягон мушкилот эҷод нашавад. аз ҷумла дар 2 амбори хоҷагӣ беш аз 420 тонна тухмии хушсифат барои давраи кишт захира карда шудааст. аллакай техникаҳои кишоварзӣ дар қитъаҳои мувофиқ ба шудгор машғул мебошанд, то дар рӯзҳои наздик аҳли заҳмати хоҷагӣ ба кишти картошка оғоз намоянд. соли ҷорӣ хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Лахш кишти картошкаро дар масоҳати 3300 гектар пешбинӣ намуданд. бо ин мақсад аз тирамоҳи соли гузашта ба қадри басанда дар амборҳо тухмӣ захира карданд. солҳои охир бо мақсади рушди соҳа ва афзоиши тухмиҳои хушсифати ба маҳалмутобиқу серҳосил дар партави кӯмаку дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва барномаҳои соҳавӣ тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ шуда истодааст, ки он метавонад дар оянда ба таъмини хоҷагиҳои картошкакор бо тухмиҳои хушсифат заминаи боэътимод гузорад. бо мақсади нигаҳдории тухмиҳои картошка дар ноҳияи Лахш то ҳамин давраи соли ҷорӣ даҳо амборҳои замонавӣ мавҷуд мебошад, ки дар онҳо имконоти ғунҷоиш беш аз 20 000 тонна картошка мавҷуд мебошад ва он метавонад барои таъмини эҳтиёҷоти кишоварзон басанда бошад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Лахш. озмуни ҷумҳуриявӣ малакаи касбӣ байни хонандагони литсейҳои касбии техникӣ муддатест дар шаҳру ноҳияҳои кишвар баргузор гардида истодааст. ин тадбир ба мақсади баланд бардоштани малакаи касбӣ ва ҳавасмандсозии хонандагон ташкил ёфта, даври минтақавии он дар вилояти Суғд, яъне теъдоди зиёди хонандагонро ба ҳам овард. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ.
даври минтақавии озмуни ҷумҳуриявии малакаи касбӣ байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбии шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд дар симхона ва устохонаҳои таълимии истеҳсолӣ, муассисаи давлатии таълимӣ, литсеи касбӣ, техникии сохтмонии шаҳри Хуҷанд аз рӯи касбу ихтисосҳои системаи компютерӣ ва интернет технология, дуридгар гаҷкор, монтёри барқӣ, муҳосиб дозанда, кафширгари газию барқӣ, сантехник, автоэлектрик, чилонгари муҳаррики автомобил, сартарош, ошпаз, қаннот ки хонандагон дар рафти таҳсил ин касбу ихтисосҳоро меомӯзанд доир карда шуд. озмун 15 касбу ихтисосро дар бар мегирад ва хонандагон ба тариқи тестӣ ва амалӣ натиҷаи омӯзиш, ҳунару маҳорати хешро нишон медиҳанд. имрӯз шумори зиёди хонандагон дар ин тадбири муайянсозии сатҳи азхудкунии касбу ҳунарҳо, малакаи корӣ ширкат намуда ба саволномаҳои пешниҳодшуда посух доданд ва ҳамзамон қисмати дуюм кор дар устохонаҳои таълимии истеҳсолӣ маҳорати касбии худро нишон доданд. яке аз воситаҳои баргузор намудани озмуни малакаи касбӣ баланд бардоштани сатҳи омӯзиши касбу ҳунар, ҳавасмандии ҷавонон, нишон додани имконияту зарфиятҳои техникии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ, муайянсозии сатҳи азхудкунии касбу ҳунаромӯзӣ, маҳорати хонандагон ва дарёфти истеъдодҳои нав мебошад. аз шумораи 22 литсеҳои касби техникӣ ки дар вилояти суғд фаъолият мекунад, 10 литсеҳои касби техникӣ дар литсеи касби саноати кишоварзии ноҳияи Зафаробод ташкил ва гузаронида шуда буд ва имрӯз бо мизбонии литсеи касби техникӣ сохтмони шаҳри Хуҷанд 12 литсеҳои касби техникии вилояти суғд дар ҳамин литсей аз рӯи 15 ихтисос ба озмун ҷалб карда мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд барои соҳибкасб намудани наврасону ҷавонон омӯзиши касбу ҳунарҳои зарурӣ 22 литсейҳои касби техникӣ фаъолият доранд ки хонандагон баъди хатми синфи 9 ва 11 дар ин боргоҳи ҳунар ба таври назариявӣ ва амалӣ касбу ихтисосҳои зарурии талаботи бозори меҳнатро меомӯзанд. ғолибони даври минтақавии озмуни малакаи касбӣ ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат мегиранд. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилооти ахбор. танзияту хонобод бошед.